салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Дар видеои гузашта мо хабарҳои охирин ва муҳимро оиди шартномаи 4-солаи Месси бо Интер ва маблағи трансферӣ 260 миллион евро ҳарф зада будем. Дар рӯзҳои охир баъзе футболбозон аз қабили бозингарони Интер ҳамдастагони Месси оиди ин трансфери бузурги 10 солаи охир ҳарф заданд. Дар ин видео мо бар реаксияи бозингарон таваҷҷӯҳ мекунем. Пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки ин видео бо ёрии ширкати 1xbet мебарояд. Барои тез баромадани видео дар канал ва ҳавасманд шудани мо ба ссилка комментария БУДА ДАРОМАДА бо промокоди Барса дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл тӯҳфа гиред. Дастгирии шумо, пешравии мо. хабарҳо оиди гузариши Месси ба Интер. Фикр мекунам ин трансфер метавонад барои ҳама фоидаовар бошад. Ин трансфер репутатсияи Месси ва Интерро баланд мекунад. Фикр мекунам бозингаре нест ки нахоҳад дар майдон дар як даста бо Месси бозӣ кунад. Аммо бисёри овозҳои ин трансфер фантазия ҳастанд. Ҳамасола Интер дар қатори муддаиёни қаҳрамонии серия А буда то ба охир талош мекунад ки чемпион шавад. Агар Месси ба Интер гузарад бисёр хуб мешавад. Ин ба чемпионати Италия низ фоида меовард. пеш аз бозии лигаи чемпионҳо бо Барселона ман аз Месси пурсидам ки метавонам футболкаҳои худро иваз намоем. Баъди бозӣ ӯ омад ва футболкаашро дод. Мо муносибати хуб дорем. Аллакай дар мунтахаби Аргентина дӯст шуда будем. Ӯ нафаре аст ки аз ӯ бояд омӯхт. узви мунтахаби Аргентина будан ифтихори бузург аст. Дар утоқи либосивазкунӣ дар як даста бо ӯ будан бисёр хуб мебошад. Бо ӯ дар як даста будан ин сатҳи нави якдигарфаҳмӣ мегардад. Аз ӯ метавон диди нави бозиро омӯхт. Умуман ҳар як нафар метавонад аз Месси чизе ба худ бигирад. Хушҳолам ки бо ӯ дар мунтахаби Аргентина бозӣ мекунам. Месси бозингари беҳтарин аст. рӯзе ки ӯ аз даста меравад баробар ба рӯзи марги падаратон мешавад. Он рӯзро гузаронидан бисёр мушкил мегардад. айни ҳол мо оиди Месси ҳарф мезанем. рӯзе мешавад ки ӯ Барселонаро тарк мекунад ва мо камқувват мегардем. Дар ин ҳолат бояд бозиро идома бидиҳем. Ба монанди Месси дигар футболбоз намеояд. Ба мисли насли Хави, Бускетс, Иньеста, Пуёл ва ман. Агар Месси карьераи худро дар дигар дастаи аврупоӣ ба анҷом расонад, барои Барселона ин талафоти бузург хоҳад буд. Ин репутатсияи клубро дар назди мухлисон дигар хоҳад кард. ояндаи Месси дар дасти худаш аст. барои мо хубтараш он аст ки ӯ монад. ба мисли дигар бозингарон Месси оиди ояндаи худ сухан меронад. мо намедонем ки чӣ мешавад. вақт ҳама чизро нишон хоҳад дод. Месси на танҳо бозингари асосӣ, балки нафари калидии даста аст. Барселона ҳақ надорад ки Мессиро аз даст бидиҳад. мо оиди футболбози ҳарф зада истодаем ки шояд дигар набинем ё ин ки 40 сол баъд чунин бозингарро бубинем. мо ҳамдастагони Месси аз бозиаш ҳаловат мебарем. фанатҳо, мураббиён ва бозингарон низ аз бозии ӯ ҳаловат мебаранд. чизе ки ӯ бо тӯб мекунад ин ҳайратовар аст. агар ӯ қарор барорад ки ба Интер ё дигар даста меравад, ин талафоти бузург на танҳо барои Барселона ва барои мо ҳамдастагонаш мешавад, ҳамчунин барои чемпионати Испания низ. бовар дорам ки мавсими оянда имконият мешавад ки бо Месси бозӣ кунам. Месси худаш медонад ки чӣ кор кунад. оиди ин масъала ман чизе гуфта наметавонам. танҳо як чизро мегӯям ки баъди ин қадар соли ҳунарнамоӣ ӯро бо дигар футболка дидан аҷиб аст. ҳамчун рақиб ду маротиба дар як мавсим бар муқобили Месси дар серия А бозӣ кардан бисёр хуб мешуд. бозӣ бар муқобили Месси ба шумо таҷрибаи ғанӣ медиҳад. дӯстон, ин буд видеои имрӯза. шумо дар ин бора чӣ фикр доред? оё мухлисони Барселона тайёранд Мессиро ба дигар даста сардиҳанд ва бе ӯ Барселона чӣ гуна хоҳад буд? ҳатман андешаҳои худро дар комментария нависед. ба ман хело шавқовар аст хондан ки шумо дар ин бора чӣ фикр доред. дар ҳама ҳолат Барселонаро дӯст доред ва канали Барса ТВ-ро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо, пешравии мо. бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. хай дар паноҳи Аллоҳ.